Ассалому алайкум ҳамёрони азиз, иштирокчиёни канали Экоҳаёт Биёгумус Тоҷикистон ва тамошобинони аҳли ютуб ва шабакаи иҷтимоӣ. Умедворам ки ҳамагӣ хубу сеҳату саломат ҳастед. ҳамёрони азиз, имрӯз 1 метр квадрат кирми калифорнӣ ба Олимако, шаҳри Хуҷанд барои гармхона кирм бандобаст карда истодем. Чӣ хеле ки мебинед, мана дар вермиферми Хуҷанд 3 ҳамон қарор дорем. Мана ин биёгумусҳои аъло сифати ширкати Экоҳаё бинед чӣ хел бо сифати хеле баланд омода шудааст. ҳозир ҷараёни бандобасткуниро ба шумо бисёр нишон додем, лекин бо намехе панҷа мезанем. кирмҳо субсур хушрӯ фарбе чаққон, яъне ки саломатиашон зӯр. Мана ҳар як панҷаро яъне ки ба сетил меандозем. мана ҳозир нигоҳ кунед бародаро, мана бо ҳамин гуна ҳар як панҷае ки бояд ба сатил андохта шавад бо ҳамин зичноки бошад, яъне ки бинедон чӣ хел зебо хушрӯ бениҳоят бо сифати аъло бо ҳамин гуна зичноки мана сатил ба андохта шуда баъд қуттиҳоба бурда меандозем. дидедон бародаро чӣ хел субсур, мана камера ба маълум аст ё не, чӣ хел зебо. дидед бародаро, намехе шахсоне ки хоҳиш херидорӣ кардани кирми Калифорния ва биёгумуси аъло сифат ҳастанд, марҳамат ба рақамҳои мо занг занедон, мо дар хизмати шумо. Агар шумо низ бо ин сифат херидорӣ кардани бошед албатта. ҳамёрони азиз, 1 метр квадрат Олимако вардем. ҳамин ҷиба 10 квадрат назди ҳавзби ҷо кардига парникишон соли гузашта аз мо 3 тонн биёгумус гирифта буданд барои қаламчиҳо. ҳоло инҷа боз парники гармхонаи нав кардистанд. Ӯснаш боғ инҷа шаҳри Хуҷанд, кӯриги ором, яъне ки шланги баланд боҳа боба зада узуқо 100% тайёр. худо агар хоҳад натиҷаи биёгумуси ин сол аз мо гирифта ҳамашро дидан, акнун кирмашро ҳозир херидорӣ карда 1 квадрат ҳозир инҷа ба сар медем, насиб бошад. мана инҷа иншоаллоҳ мана ҳамин ҷиба худо хоҳад ҷой тайёр мекунем. 3 кам аз пору мебиёрам. боз 5-6 квадрат кирм пафто истода то моҳи марта бояд худо хоҳад ақаллан 10 тонна зиёд биёгумус гиранд. яъне ки то ҷойҳо мувофиқи гуфтаҳои мо 100% тайёр нашавад, намо ки бӯш озуқа тайёр нашавад, мо кирм намедем бародаро. ангурҳо шудако ҳавз мадараҷаш